хари Исо гар бурданаш Макка, гар биёяд ҳанӯз хар бошад мегӯяд. Гӯ ҳамун хар рафт Маккаву Мадина омад, ҳамун хар истод. хари Исо гараш ба Макка баранд, чун биёранд ҳанӯз хар бошад. ҳамин хар агар Макка ҳам бурди овардӣ, ӯ хар аёхи тағйир намеёбад. хари Исо гараш ба Макка баранд, чун биёранд ҳанӯз хар бошад. ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. аз шумо илтимос мекунам камтарак моро ҳам гӯш кунед. илтимоста аз шумо. рости гап як ҳақиқате ҳастае ки то ҳамин вақте ки ҳоҷи Шаъбоз ҷане бо лақабаш бигем шонемси ҳаҷ нарафта буд, ин ҷумлаҳо набуд. аз вақте ҳамун рафт дигар тамом ҳамаҳамура мақсад кофтестанд. ҳамин ҷумлае ки хари Исо гар бурданаш Макка, гарчи ояд ҳанӯз хар бошад. оғи ҳамин ҷумла то ҳамин вақт набуд. инсонҳое ки худатонро ба мардум толибилм муаррифӣ мекунед, барои чӣ ин ҷумлаҳоро мегӯед? инсонро худованд аз ҳайвон аз чӣ фарқ кард? аз ақл. худованд ба инсонҳо ақл дод, ба ҳайвон не. шумо тасаввур кунед ки ҳазрати Умар чунон ҷоҳиле буд, чунон душмани ислом буд, бо хондани ҳамон сураи Тоҳо дар ҳамон лаҳза имон овард, чунон ба аз худованд тарсид, чунон ба ислом дил баст, чунон паёмбарамон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салламро дӯст дошт. барои чӣ? аз дасти шумо як реперист ба роҳи рост гашта наметавонад, мақсад ба Каъба рафта натавонад. худованд инсонро пулу молу сарват додааст баъзиҳоро, аммо ҳамон лаҳзаи дидори Каъбаро мушарраф нагардондааст. на ба ҳар кас ин рӯз мерасад. рости гап вақте дохили кадом сомона намешавем, хари Исо гар бурданаш Макка, гарчи ояд ҳанӯз хар бошад. охи шумо бас кунед. шумо як бор тасаввур кунед ҳазрати Умарро, чунон душмани ислом буд, душмани паёмбар буд, ба хотири куштани паёмбар омад, аммо сураи Тоҳоро худаш хонд, аз худованд тарсид. худованд дар ҳамон лаҳза ҳидоятш кард. худованд аҳли ҳидоят аз худованд кадомеро ҳидоят мекунад, кадомеро мусалмон ҳаст мумкин рафт омад як кори бадбахтона зишт мекунад, аз ҷоди худо мебарояд, аз мушрик дида бадтар мешавад. камтар амоша шумо ҳамин ҷумлаатона бахдо бас кунед. ин ҷумла бар мову шумо рост намеояд, бар ақли инсон дуруст намеояд ки ҳар доим ҳамин ҷумларо шумо такрор мекунед.